غریبم، من مسافر حسرت دیدار تو ای مادری من. омадам инами украшениёра ма ҳозир шудам. Камтар кори дигаш мондагияй, ами румолша камтар дигаш шолакош мондай. Ина бинӣ шолошан дарози калиш намада ҳами тари маҳқул нестай. Ярки бад меша, не ки молодёжа духтарака ёшакай возрасти ё шуда чихелай маҳқулайшон, вале духтаракай ҳамуда худаш заказ кардам, хеле фасона нишон дод ки ам хеле будузен духтемша. Вале бо менависам ки шумо слишкоми бад украшениша вазбин карден. Аки хоҳиши амо клиент буд, осиноша ҳичи накардем, осиноша пур астои фасон дамихеле ки эзор остини чи надора, фақат амихе пеш ваяй дарозай шолош. Инам хеле сангои вай часпондем, наботӣ мегем, ам хеле санго чиндемша. Клей қати чем духтана клей иними ози када мекнемо ами клей чиқа бақувватай будузи бо аму санго камтар нукакош острияй риштора мебра. Анаи намуд чиқа хушрувай румол дора, бо и ранги доғистониё меша румолакош по цвети киртошон аму дагистанко мекунан, аму халияка бо мода шудагиай ҳози. Инаи сета шолшола кардам да се ҷош румола уқа маҳқул нашуд. Хиёлам ки калакай румолш бо ҳози соат 3 шав шудагиай чӣ мекунам. Хоб меравем ба саҳар мегирам чизиш мекунам, шолакоё мекунам. Инаи намуд киртаи чакам барои ҷиянам чикадай заказ кадай очам попра дига одам мезана беҳад хушрувай. Ира бинед чихе качисай попрашам хушрузадагиай духтаиша зебидайша ҳами фасони ки детскида попр мезани бо остинош тур дора. Бениҳоят ами попрзани хушрувай хушрузадай бо барои гудак чихе ами наврӯзӣ мекунан гудако да садика дар ҳами мактабо чиқа хушрӯ мебия бо пешакошон турқати маҳқул шудак. Ман гуфтам бо барои шуморо нишонтим бинен ки чихе фасонакои хушрӯ даи чаканако мезанан барои гудако. тамошобинони азиз, ана мо ҳозир тарафи пивзавода чойхонаи тоқӣ ҳастай, ҳамуҷа файрод кардагиам бо хамсинфхо, ҳама духтар, фақат занак шудагиан, ҳама ҷамъ мешавем ҳамуҷа. ҳар сол як бор ҳама каса мешинем, ҷамъ мешавем, суҳбати давраҳои талабагиро ба ёд оварда шишта ҳамуҷа камтар вақт моғуш мешад. чанд қати ҳами гудако ҳиҷо ҳам намерем, рости гап фақат хона даем дар ҳамо хуҷан. хайч хеле бозораи магазинаи ҷоҳо мерами, аки хеле бигӯем ки ҷамъ шавем ягонҷо ҷода ҳамсинфхо нестай, кай ки биём ҳами душанбеда. мо бисёр вақт тобистоно ҷамъ мешудем, аки ҳозир и дафъ як бор моҳи октябр ҷамъ шуда мана будам, ана и дафъ ҳозир баҳорда ки ҷамъ шудистиян. чиқа бо нағзайда ҳама каса мешини, камтар бо вақти одам рӯҳшам болида мешава, қати ҳамо ҳамсӯҳбат меши ҳама каса. қариб расидем мо тамошобинони азиз, инами пивзавода камтар болотаракай ҳамун тарафо территорияй. ина тамошобинони азиз, мо қариб омадем да анамиҷа чойхонаи тоқида расидем. ҳозир биё шуд инами пивзавода расидем. мерем нам болоша бине ранги тоқия барои ҳамон чойхонаи тоқия.
тамошобинони азиз, мо омадем хонаи хидмон, омадем шавира бинен. 2 соат шуд дар хона расидем. Иққат ҷамъу гир кардам. Ҳозир гуфтам камтар яй треза нигоҳ кунам. Трезаро кушодам. Хе ҳаво гармай. Батареяи моро ҳолиам киштагӣ нестам. Батареяо гармакай. Мо ремонти хонама ҳоли ма 100% тамом кардагӣ нестам да. Чанқа ҳоли абоёш мондагия ҳамаша успед накарда будем. Ба мо бо абрад на хуҷан рафтем. Хонаи мо мондаг, абоёш накашида. Дига майҷош ремонт кардагия. ҳамуда барои ҳамун румтур ҳоли намекунам. Ҳоли ки абоёша часпонем ба румтур то мекунам, нишон метам. Савол додан ки шумо навсикда омадем дар ҳамин чиз ҳамин наве ки ҳозир омадем. Дар видео ахири омадем навистем. Яхе одамо бо савол додан ки шумо омадем навсикда омадем душанбе. Не ҳозир ажда тамошобинони азиз, мо омадем, лекин бо ҳоли мерем каникул тамом шава меравем. Баъд тобистони не каникуле ки бо 3 моҳа мешава мебиёем. Агар ки ҳамин якда план дорем, планомон тоғурӣ шава, дига намеравем чикалус, дига намеравем, ҳаминҷа местем. То хай 3 моҳа 2.5 моҳ мешава. Худо бо худош мисол пешакӣ гуфта намешада, худаш медона мисол мо чӣ меша намешава. Мо ҳамихе хай ният кардем, бо худованд худаш мисол чӣ мекуна, туғуриш мекуна, меша намеша ки ҳозир ажда мо хали полни омадагӣ нестем 100%, бо меравем. Барои ки кӯдако уҷа мактаб мехонанд, мактаби русӣ мехонанд. Мо ҳозир иҷада наздикимон дар русӣ ҳастаю, русӣ ки мада мактаб махқул нестай, мактаби дигар махқулай. Ман русӣ 21 махқулай, пеш 100 барда. Ай хонаи мо хела бо дурай. И хушругие ки иҷара ҳозир ман нишон додестам, мумкин дар видео иқа хушру наомадестай, ҳама иҷо торикай, лекин дар хели ай пеш бо дига хелай ҳам хе хушрувай ҳавора намегем, беҳад гармай. Имрӯз даже 24-25 градус гарм буд, мумкин бо зиёд боша. ҳами хе гарм. Дару трезаи хонаи чамда будам, ҳама дару трезаро кушода мондем. Ай гармира барои ки бо батареяо гиронай, отоплениё гиронай, ҳами хе гармак, хоно гармакак буд. Нашуд дига трезаро кушодам ки ҳавои тоза дуроя, хеле хонао салқин шава ки ито берунам шамол набуд. Лекин дар чикалус будем, ин ами хе ҳаворам боша бо шамол дора уҷа. Инҷа шамол надорад. Душанбе ами ҳавош хали вая бешамолай. Салқина кам шава ки шамол надорад. Лекин ҳозир гармай, беҳад гармай. барои ҳамин тамошобинони азиз, барои ҳамин саволе ки подписчико мода навистанд дар таи ҳамун видеом ки шумо навсикда омадем, барои ҳамун ҷавобто нагардонам ки не ҳозир мо временно омадем, каникулда бо меравем. Лекин ҳамин хе ният кардем ки мебиёем местем, дига намерем ҳамун хуҷанд. Ака барои мактаб додагем, мо 8 сол меша ҳамунҷа дае. Ба ҳамин мегӯям тамошобинони азиз, влога ба охир расонам. Ин влоги мо влоги 2 рӯза шудагия. Ман 2 рӯз шуд видео съёмка кардагиам. Ҳамаша мегирам, ҷамъбаст мекунам, ҳамин як рӯзда мепартом. Бисёр видео дорам, ҳоли дар телефон бисёр корро шудестай барои съёмка кунӣ, дар зо бисёр асобина барои ҳамин фасонои нав бисёрай съёмка карда барои шумо тамошобинони азиз мепартом. Ба хотири бисёр хоҳиш карда будам фасонои нав, тарзи духтан, бо чӣ намуде ки духтан, чӣ намуде ки шумода лозима ай ҳамин духтан, мада нависен комментарияда. Кадоми обуна нестай, обуна шавен, дастгирӣ кунен канала. Бо видеоҳои ҷолиб баҳри шумо пешкаш мекунам. Тамошобинони азиз, бо мо бошен то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен.